ассалому алайкум подписчикони ҷони ма ҳама каса созен хубен ирӯз 6 декабри соли 2024 рӯзи ҷамъа ба ҳама муборак бошад. Дӯстони азиз, шумо дар канали ютуби Хона ТЖ ҳастед. Бари шумо навор кардем то охир тамошо кунед. барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира, авиакаса, компания чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. Реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай. дар шаҳри Ваҳдат хонаҳои фурӯшӣ, дар шаҳри Ҳисор хонаҳои фурӯшӣ, дар шаҳри Бохтар хонаҳои фурӯшӣ, дар ноҳияи Балҷивон хонаҳои фурӯшӣ, дитта Опеласреф, яке Хечибек, яке каравани парастои баҳри шумо, як акада замин дар кор, хона дар кор тариқи кредит. баъдан якда рекламаи дига авиакасо ҳастанд, грузопиревозкиҳо ҳастанд. хубат хулоса аз якчанд нуқтаҳои туристон боз хонаҳои фурӯшам дорем. дар навораи бодиққат тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали Хона ТЖ наворда лайк занед, дар канал подписатсия кунед. дӯстони азиз, навора сар мекунем. имрӯзҳо бисёр нафар аз ман пурсон мешавад ки билетҳои арзонро аз куҷо дастрас кунем ё аз куҷо харид кунем. ман имрӯз ба шумо як бародарро тавсия додани ҳастам ки ин бародари мо ном дорад Ҷамшед. акнун аз хонаи гарматон набаромада онлайн билетҳоро ба тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия заказ карда бошед. дар ин ҷо рақами ватсапашро мегузорам. ҳам телеграм дорад, ҳам ватсап дорад. муроҷиат кунед ва ба шумо роҳи сафед. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳози қабул кардем ки дар шаҳри Бохтар, деҳаи Мирзообод, тарафи МЧС-та қарор дорад. ҳанами хонаи мебинед бояд дарҳол савдо карда шавад. дорои се хона, дорои 9 сотиқ замин масоҳат ки обсвет мега дора, проблема нестай. рақамаи дастӣ 6622, рақамаи WhatsApp 1610 ҳозир метавонед занг бизанед, масъя кунед. се дар хона, як веранд дора, баня дора, анҷомхона дора, гирди хона чихел мебинед маҳкам кардагӣ, агароти фасон дорад. и тараф стяжка фасон хушту. хулас беҳтарин места. ҳуҷҷатако 100%. мактаб где-то 15 минут раҳ аз хона то мактаб разница дора. роҳи калон 200 метр. масҷид, мағозаҳо, аптека ҳама наздикай. ба раҳи калон мега 200 метр роҳ ҳастай аз хона то раҳи калон. аз раҳи калон то района 3 сомонда таксиҳо мебаранд. аптека наздикай. хона хулас ба раҳа 200 метр роҳай. ба района 3 сомон бошино мерава. хонара соли 2018 сохтум мега. ба лои девол алиш намешава, кредит намешава, камтар арзон мешава. срочна фурӯшӣ бо нархи 340,000 сомонӣ. бачако нигоҳ куненда, и хеле шароито, и хеле местаи беҳтарин. редка меғалта чӣ хеле ки мегем ку подписатсия кунед. хонаҳои арзон баъзе ҳолате мешава ки срочна сумшон дар корай мефурӯшанд. анаи хона назар ба дига хонаҳо хеле арзонай. ака 340,000 ам боша, агар ҷои обод аз рӯи проекти фасони замонавӣ кайгай, занг бизанед аз умми канали Хона ТЖ ва арзонтон бо мекунам. мега ассалому алайкум дӯстони азиз, мада хона дар корай, тариқи кредит боша, аз Душанбе боша, аз Регар боша, аз Ҳисор боша или аз шаҳри Қурған, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина боша, агар мешава метонам ҳар моҳа 5000 сомонӣ супорем. арзиши хонатон то 200,000 сом боша мешава. рақамаи WhatsApp 3651 ёки дастӣ 1974 ҳозир занг бизанед. дӯстон, шанса аз даст натен. анаи шансам барои шумо. мардуме ки хонаҳотонро тариқи кредит супордан ҳастен, мақсад соҳибмулко, пожалуйста занг занед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар ноҳияи Калхозобод ҷамоати Тугланда қарор дорад. деҳаи Пятилетка мегана, дӯстони азиз, деҳаи Пятилетка. хулас 16 сотиқ обши замин, 8 сотиқаш отделни савдо карда мешавад. нархша боша 130,000 сомон меган ки бо арзониш мекунанд. рақамаи WhatsApp-шон 7637 ҳозир занг бизанед. ба доллар 11800 доллар, ба рубл 1,80,000 рубл. рубл пони дар поён ки зад ба ҳам хотир ба рубл камтар 20 шид.
баъдан боз савдо ҳам мешава, ду участка мешава, ду временка дора документҳо, ҳуҷҷатҳо 100% ҳай маълумоти бештар оиди хона дар ватсапшон 988 ҳозир занг бизанед. ҳами канали Хонатаҷа бари шумо кушодагай, лайк монен, подписатсия кунен. ҳами хонахар набошенам дӯстони азиз, подписатсия кунен. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Якаи Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз umi канали мо ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи кори дорам, ҳамроҳшон кор кисем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз umi канали мо Савдо ТВ ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед. бачаҳо азиз, агар мошинхар набошиям, инами мошина ҳозир мехарӣ. шеринар Opel Astra ҳастай дар кузуфи Хечибек, шаҳри Хуҷанд, ки бо нархи 20,000 сомоние. бача нигоҳ кун, 20,000 сомда мера метавонӣ бихарӣ. солиш 92, бензин плюс газ, объёмаш 1.6, коробкаш механика, мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краска тоза, номерако транзит, состоянии чётка бахагӣ, коробкаш ходовоиш 100%. мега 4 чашкаш бутун, мақсад ки без варид, без кафидагӣ. камтар боз савдо мешава. дар назди мошин савдо мекунем, ба телефон савдо накунем. нархша 20,000. просто барои ҳай кардан, гулят кардан беҳтарин. хел бигӯй, агар ман бизнес мекунам, солиш 90 ки ҳастай, ба ҳам хотир фурӯхтанаш камтарак мушкил ай дӯстон, не ки барои ҳай кардан гаштан фасон чутка. Opel Astra ҳастай ки дар кузуфи караван, солиш 98, последний выпуск. шаҳр Душанбе, нархиш 33,000 сомон, рақамҳои 2767 метавонед ҳозир занг занед, нашоти мошин маълумоти бештар бигирен. бензини холӣ, объёмаш 1.6, коробкаш механика, ҳуҷҷат дора, мега утилизатсия надора. 1000 чанд сум мешава, 700 сомонда утилизатсия мекунен. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 33 та мегем, просто каравано дӯстон, темболи выпуски 98-ай. каравано камтар қиматан, ба ҳам хотир арзонша ҳаракат кардем мондем баҳри шумо. лайкҳоро бзанен, по-братски подписатсия кунед, бачаҳо дастгирӣ фаромӯш накунед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаман. деҳаи Чаман, шаҳри Ваҳдат. 6 сотих замин, 2 дархона, об свет дора, ремонти фасон замонавӣ. 190,000 сум нархиш муайян шид, бо арзон мешава. 2 хона плюс калидор, плюс кухни баня дароништай, ҳуҷҷатхона беруна дорабоз, ремонти хона миёна чихеле ки дар расм дидесен, ҳуҷҷатҳо 100%, гирди хона маҳкам яктарафаш, мактаб, масҷид, мағозаҳо қарибай. дар ҳавли боз ҳавзи моҳӣ ҳам доре, меган ҳастай, ҳавзи моҳӣ ҳастай. ина марҳамат, боз як бизнеси тапа тайёр. об светшон мега доимӣ ҳай, ранги дига ҷо мақсад ба лимит нестай. ватсап шонда 1178 ҳозир занг бизанен, масиҳат када бигирен. маъқул боша, агар чахчах када ҳозир харидориш бикунед. азиз, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. подписчикони ҷони ма гӯшенак. шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, маҳаллаи Ганҷрез мегананд. 6 сотих замин масоат, 3 дархона, 170,000 сум нархиш. 3 та рақам додан, 2 та Тоҷикистон дастӣ, 1 та Русия ватсапай. метавонед ҳозир занг бизанед. ремонт шикатур, монтаж кадагиай, свет об дора, светиш дар пеши хонаҳай гузарондан дар кор ҳастай, мега масъалаи ҳуҷҷатҳо 100% ҳай. кухни подвал дора, гирди хона маҳкам кардагиай. хулоса барои зиндагӣ кардан камтар расход мекунӣ, ҳаёта сар мекунӣ. шеринар просто шпаклёвка, стяжкаи таги хона, баъдан ремонтҳоро мекуненда зиндагиро сар мекунем. ҳавли калон, ҳавли 6 сотих, 3 дархона. маълумоти пура дӯстон, аз umi канали Хонатаҷа занг занен. Хонатаҷа боз як канал дора бо номи Савдо ТВ. дӯстони азиз, можед вая тамошо кунед. шумо
боз тиктоки инстаграм дора бо номи Саудо ТВ гузашта тамошо кунед. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. рости ҳами ҳар як хонаи рӯй кардан, ҳар як хонаи рӯй кардан кайф мекунем. медони шеринар зури бадай просто хонаҳои арзон қабул мекунем гу ҳами як ҳафтада наворош мекунем ҷамъгир када ҳами тамошобин тамошо кунаву роҳат кунада. не ки лайка намезанем гаре низиқ мешем. медонем бачаҳо азиз, ҳами канали Хонатеҷе хеле тез хесесай, не ки лайкош камай. медонем бачаҳо азиз, ноҳияи Балҷувон, деҳаи Дулона майдон дар қарорда беҳтарин деҳа будааст. се хона 21 сотих масоҳат ки бо нархи 65000 нигоҳ кунем бачаҳо азиз. 65000 сум хеле нархҳо просто кам меғалта бачаҳо азиз. рақамҳои 59 69 да занг занед. хона се ҳуҷрага, аловхона, оғулхона, анҷомхона дора, мактаб, балниса, обсибед астай. дар пеши хона мега 7 гектар чарогоҳ дора. 5 та бахара мебандида зиндагӣ насар мекунӣ. чарогоҳ дора мега аз ноҳия то хонара 7 километр роҳ масофа дора. 5 сум 4 сумонда то ноҳияра мерем. мақсади гап дӯстон азиз, деҳа инами деҳаи обод, мардум ҳама зиндагӣ дорад. деҳаи старе, деҳаи пешина. хулас занг бизанен, масъя кунен, чахчака бигирен шав. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. ана хона мана хона ҳавлии фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе ваданасоста. бисёр бачаҳо хоҳиш мекунанд тарафҳои ҳамун Душанбе хонаҳои заминӣ навор кунен. тамошо кунед хонаро. шаҳри Душанбе ваданасос. ҳамин ваданасос бачаҳо ноҳия боша, ягон маҳалла боша, дар комментар ҳатман нависонед. 260000 сомон нархи ҳамин хона. 4 сотих масоҳати хона, обшӣ, 4 дар хона, 100 метри квадратӣ дохили хонаҳо. баъдан рақамҳои 89 дастӣ, 8902 ватсап шуна занг занен. бо ҳама шароитош. конни шароито хубай мега замонавӣ кардагиай. ҳуҷҷатҳо масъалааш бигирем мега 100% ҳай. пеши семензавода қарор дорад. ваданасозда пеши семензавод. айраи калон 2 километр роҳ то хонара масофа дорад. азиз, маълумоти бештар дасти ватсап барои шумо мондагиай. занг зада пурсон шед. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ як ҳуҷрага 1.3 сотих замин масоҳат ҷамоати евада қарор дорад. шаҳри Хуҷанд. нарха бинен 160000 сомонӣ мега. 160000 амра метавонем харен. 4997 ватсап шуна ҳозир занг бизанен, маслиҳат ка бигирен. хона мега срочна фурӯхта мешавад. дорои 1.3 сотих масоҳат дар ҷамоати Ёва. баъдан дар наздикии роҳи Калон тақрибан 300 метр ба хона роҳ масофа дора. мағоза, боғча, мактаб ва дигар чизҳо мега. мақсад дигар ҷойҳо ҳама наздиканд. аптека, мактаб, боғча, мактаб, садик дигаро хулоси гап наздикакай. занг занен, маслиҳат када маъқул боша ҳозир харидориш кунед рафта дӯстон азиз. аз мо навор кардан аз шумо лайку бепла ҷиқидан дӯстон азиз. грипп ки меган чӣ меган камен сангҳои ороишӣ ёки ҳаму баъзе ҳаму азобое ҳастае ки хонаҳотона ремонт мекунанд, фасон мекунанд, соколотона хушрӯ мекунанд. как тункафон марамат қарор дорад дар ноҳияи восеъ. дастсафка ба ҳама шаҳру ноҳияҳо доранд. сабак ки ҳастае ба ҳам хотир ранги латтаам хеле мухим дӯстон азиз. мақсад мегирен соколотона хушрӯ мекунем фасон када. рақамҳои 500 ватсап дора. ҳозир аз уми канали Хонатеҷе занг занен, заказ кунен ба дили пир. адресҳошон дар ноҳияи восеъ тайёр мешаванд. чизе ёфтем рекламатон кардем. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар ватсап рӯй кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафаре ки хонаҳотона аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар кораи дар комментариҳо менависен. фақат дар ватсап нависонен, навори байдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед.